Ya Allah, Ya Allah. ҳазрати Сулаймон алайҳиссалом паёнбари бузург буд, дорои ҳикмату ҳашамат ва ҳукумат. боду аносири табиат дар ихтиёри ӯ буд. ҳама чиз дар ихтиёр дошт, ҳатто ҷинниён низ аз ӯ фармон мебурданд. рӯзе субҳи зуд марди соддаандеш назди Сулаймон омад. аз ғаму андӯҳ рӯяш зарду лабонаш ба кабутӣ мезад. Сулаймон гуфт: чӣ шуд? мард посух дод: Азроил назари хашмолуд ба ман кард ва донистам, ки мехоҳад ҷонам биситонад. Сулаймон гуфт: чӣ мехоҳӣ? мард посух дод: ба бод фармон деҳ, то маро ба Ҳиндустон барад. шояд дар он ҷо аз марг халосӣ ёбам. Сулаймон низ хостаи ӯро иҷобат кард. рӯзе баъд Сулаймон ба Азроил гуфт: чаро ба он бечора ба хашм нигаристӣ, то овораи кӯҳу биёбон шавад? Азроил гуфт: нигоҳи ман аз хашм набуд, балки аз ҳайрату тааҷҷуб буд, зеро Худо ба ман фармуда буд имрӯз дар Ҳиндустон ҷони ӯро бигирам, ва ман дар шигифт будам, ки он мард агар 100 пар ҳам дошта бошад, наметавонад ба Ҳиндустон равад ва имрӯз он ҷо бошад. аммо имрӯз ӯро он ҷо дидам ва ҷонаш ситондам. бидон, ки чун аҷал фаро расад, фирор фоидае набахшад ва он чи қазои илоҳист, ҳамон хоҳад шуд. барои рафъи нигарониҳо бояд ба Худо паноҳ бурд ва бар ӯ таваккал намуд.